Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем тарафи Ваҳдат, обдеҳаи Яккатол дута ғуноҷини айширски барои мол кардан, зоти ширира худо медонед, ва яктанам хел буқаи гибрид ҳаст, анаи дуюм ғуноҷин. Ҳозир ҳаминҳоро якта ба якта маълумоташа метаҳем қати якам. Хоб нархошаву дигар сини солуш ҳама тарафа нишон метаҳем. Ҳамин молора гуфта гаштаги одамо боша барои мол кардан, моли ширӣ мешавад. Як тарафш сементал буда, як тарафш айширски. Навошам навора сар мекунем аз ҳамин якум ғуноҷини калон. Хоб сини солуш 1 солаву 8 моҳа будааст. Я миёндарозишаву паҳмиша ҳама тарафа бинем бародаро. Барои мол кардан беҳтарин вариант. Эҳтимоли буқа рафтаншам ҳастай, барое ки ирам саҳро доиқа гаштагиянд. Мумкин ки буқа рафта бошад, не ки аниқ нест. Ҳам якта ғуноҷин эҳтимоли буқа рафтанаш ҳастай бародаро. 1 сола 8 моҳа шидага то ҳамин вақта хаб боша, мумкин рафта боша, бо мебинед. Духтур қати меен ё ки узи қати меен мебинед шуда мақсад. Я ра бигардон дозар исусу. Я ра гаштанша бинам ҳама тарафа. Ака хурдан саломатӣ иншоалло соза. 100% ҳамаш гаранти хатия. Тамом гап нест. Хурдан саломатӣ ягон гап. Фақат ами биқа рафтану нарафтанаш аки эҳтимолан ай уш дигар саломатишу хурданаш халиш ягон касалои чизиш ҳамаш хали дилпирия. Тамом, машалло ғуноҷинай. Барои молкунӣ беҳтарин вариант ай. О биёрша оста. Иншоалло ки барша тамом. Азиз нарх навош 19800 сомонӣ. Камтарак муомила дора, барое ки беҳад нархша қариб мондагӣ. Барои ба ҷои мешидагиш қариб мондагӣ. Даставкаша боша маслиҳат мекунем қати якам вобастаи дурию қарибгии раҳ. Даставкаша вақти савдода маслиҳат мекунем 19800 ячи муомила дора, даставкаш ба маслиҳат. Моло бе нихсан. Хеле ки гуфтем бо эҳтимоли калон буқа рафтагӣ бошад. Бо мебинед уже кам хел шикамро вардагӣ, кам уже алакай сина кардеста, бо аниқ дидагӣ нестайда шикаст. Бо мебинеша. Тамом. Хоб ғуноҷини якумай анаи мегзарем ғуноҷини дуюм. Ишам ҳам хел варианти гибридни ҳуй куша додар. Варианти гибридни ира син солша чанд қайна гуфтен ака? Ина 1,5 сола шуд. 1,5 сола шида. Машалло. Ишам ғуноҷин. Ин ки аниқ рафтагӣ нест буқа. Не, ин очаш айшираю, оташ сементал. Тамом. Ишам ду тарафа гибридни айшир иншоалло моли хуб мешавад. Ҳай кам болотар каша. Ин ами гусолаи якум гу хоназотомон аиш. Барои мол кардан ина марҳамат. И дачи гаштага як нав як ҳафта шуд ки нухта кадагемша. Загонда гаштага. Тамом. Барша тамом қабул. Биги барша тамом. Як не бародаро. Чочошон ай ҳозир маълум ай. Иншоалло ки моли сершир беҳтарин мол мешава барои хонатон. Як хонара қати ҳамсоё бемалол обод мекунем. Калтабанаш солаҷон. Соғ саломат калон шава гусала куна. Ина ҳаракат кунем мол куно. Иншоалло ки беҳтарин моло ай. Баса сементал гибрид я. Бана мегзарем иш буқаи гибрид. Шам ҳам хел мана почора аҳамият дем, почошон баланд иншоалло ки моли буқаи тоннага мешава. Қаддароз миёншам дароз 100% моло тоште солаҷон калаша хурдан саломатӣ иншоалло ягон камбудӣ надора. Не иншам иншоалло ҳам хурдан пурдан ҳамаш 100%. Ягон камбудӣ надора. Ҳама тарафа ай пеш қафо бар нигах ме. Камастай. Исин сол чанд қайна яка? Инам 1 солаву 4 моҳа шуд. 1 солаву 4 моҳа. Оли эма дидагӣ нест ки гӯминам да. Қафошам я бор бигирем ша. Оста солаҷон пештар каша. Бина иншоалло ки хурдан саломатӣ ягон камбудӣ надора. Ҳай кукани. Барам ҷош бар. Барои бастан 100% тайёр. Сари замин дорен барои бастан мегем фарқ надора. Ҳамаи вариантода туғри гирифтан мегира буқаи. Иншоалло нохчом ҳаминҷа молои таваллуд шудагиам бе хеле шар нест. Бемалол. Калтабаншам ҷабчон.
сари замин мебарен ягон адирда сар метин ёки хонода мебанден ҳамаш турӣ мегира. Нархоша нагуфтем оли а? Инам ака инам хай ана ёра ҳардуш як нарх гуфтем. ёра ҳардуш як нарх мемонем о ака. Нархоша бугу ака. Хай 19 мемонем муомила мекунем ишо. Тамом. Ишам 19 ҳай? Ишам 19, ишам 19,000. хуб дӯстони азиз, ҳамаша маълумотоша додем. Мана кадом молики маъқул шид. хоҳишманда рост омода ай пеш дида метавонед. касоне ки имконияти омода надоред ба телефонам бо дили пур заказ кардан мегирем. дӯстони азиз, одами боварӣ бо дили пур 100%, молои кафолат, одами бо кафолат 100%. иншоалло ки гирифтаги одам барака меёвад. хуб дӯстони азиз, ҳамада барори кор саломат бошед. гирифтаги одам барака ёвад. хонаш пурри гов, фақат говҳои зотӣ, сершир. саломат бошед бародарон.